Салом алейкум да ҳама подписчикои канали Абдуллатиҷи хубе созе бародаронум гап несте одамое ки канали моро подписатсия мекунед, лайк мемонед ва комментариҳои беҳтарин менависед. Чӣ хеле ки медонед дар ин канал нашуд аэропорто, нашуд нархи навои билет ва нашуд рейсо мешава. Кадоме ки нав омада боша подписатсия, лайк кунам, миннатдор мешем. Ва бародаронум чӣ хеле ки пурсидем ҳозир дастгоҳ шунида 24600 24600 Москва душанбе самолёти Somon Air ва то охири моҳи июла баромадагае ки ай 21500 в общем моҳи июл 20000 буд ки 20 число шуда ки 20000 буд. мақсад ки ҳамин нархҳо ай 20000 то 24000 в общем ҳамаи рӯза шуда ҳаст, арӯза шуда ҳаст. чӣ хеле ки медонед аэропорт дамадед ва ҳар рӯза парвоз мекунад бародаронум ва Somon Air функсияш худ ай ин тараф мераванд, худ ай у тараф меоянд, сари килош мегирад ки 385 рубла айҷа рафтан ва духтарспорӣ 3000 рублае ки бисёриётон савол метавед ва шояд шахсое бигӯяд ки ами як гапа ҳар як видеода мегӣ. мақсад шуморо фаҳме ки ҳар як видеои моро бо одамои навам тамошо мекунад, штоб уворам дона ки ами гапаро ман гуфта мегирем ки штоб одами навам ки дуромад буфаҳмад 3000 рублае дар клиникаҳои территориятонам биспорӣ мешавад. ё ки ай дига шаҳрам омаданӣ боше метавонед ки дар клиникаҳои ҳамун шаҳр ё ки Екатеринбург ё ки Питер ё ки вообщем любой шаҳри Россия ҳамунҷа да биспоре ба ҳамон биёен айҷа регистратсия бигзарен. 72 соат вақт дора. вақте ки ҳамун срок тамом шуд уже расрошӣ мешавад, дигар наметавонед ки ҳавайқати бигзаред. кӯдакода то 2 сола 600 рубла, 2 сола ки боло шид, 2 сола боло шид то 12 солара 50% мегирад самолёти Somon Air ва агар ки то 2 сола метриска надошта боша возвращение мегирад мерава. так агар ки гражданин Россия боша доверенности падараш дар корай бе ягон проблема метавонад ки парвоз кунад ва нашуд Ӯзбекистон чӣ бигем хай ҳамун дар ҳар як видео мон номрои авиакаса, номрои хидма мақсад мемонем ки метавонед ки билетотона бигиред. фақат одамое ки ай раҳи дуре наздик боша метавонед биёед ҳамин аэропорт бигиред ё ки ай авиакасое ки дар территориятон ай ё ки бисёриёшам ай программа мехарам метавонед ки ай программа гирем просто хато накунед, штоб ки биёед як ҳарфшам хато шуда боша мумкин ай ки ай рейс гардонадтона ва ман мемонам мақсад нархи ва ё бозӣ мекунад нархи Ӯзбекистон ҳар хеле ҳаст. одамое ки 5,5-6,000 да мехара, ҳаст одамое ки 9,5-10,000 да мехара. в общем ай 6 то 12 тара бисёриё харидестиянд ва рейсое ки пересадка қатъия, яъне ки айҷа Ташкент мепара, баъд ай Ташкент Душанбе ё ки айҷа Ӯзбекистон, баъдан ай Ӯзбекистон Душанбе 12-13-14 та гуфтан нархоша. Ӯзбекистон ранги Somon Air нест, ай мақсад ӯ самолёти хича дора. 1 килоам ки зиёд шуд, ё ки ЮТР ки ай Внуково Душанбе мепара дар як ҳафта як бор ва бо функсия хича дора ки сари ами 1 килоам зиёд шуд багаж ҳисоб мешавад. ҳамира пешай билета гирифтан мақсад метавонед ки авиакасаҳоро пурсе ва авиакасаҳои мо ҳам мақсад надёжни ай то ҳами қарӯза ягон одамо нагашта шукрумаи Аллоҳ ва метавонед ки билетотона бигиред. а так чӣ гуфтанем барои кӯдакон функсияи дига, яъне ки ҳар самолёт ба худаш ҳар як функсия дора. яъне мо дар бисёр видеомон мегӯем ки 50% баъд Ӯзбекистон 3 сола да мегиранд 100%. ягон самолёт шуда мегӯям дурӯғ. барои ҳамун ҳар як мегӯем ки ҳар як самолёт функсияи худша дора. а так ва баъдан чӣ хеле ки видеои 2 видео пеш, яъне ки аэропорт Внуково да 3-4 бародар буд ки видео када партофта будам, регистратсия гузаштам, багажошона супордам, зал аҷдани рафтем, дур овардем. мақсад бояд самолёта мешиштан. в общем рафтиян ҳамунҷа шиштиян, самолёт парвоз карда уже рафтан маҳкам шидай. мақсад вақте ки зал аҷдани медрои дар ҳами системаш ишор боша ки барое ки ва ё ҳам муждат кардиян уже самолёт омада пассажироша гирифта пеши ҳамун сектор ҳамун рақаме ки гуфтагия шумо метавонед ки авиакаса пурсем ки пеши кадом рақамаш бурам вақте ки дурун дуромаде, вақте ки мақсад ки дурун дурома ё ки посадочный тонда навистагия метавонед ки ҳавая нигоҳ кунед, любой коргарша пурсе ва далчи равен штуб барои ки ва ё ҳам гаштам. баъдан ҳамун хай самолёти кадом самолёт буд намедонам, накем дар дигар рейс тухриш кардан ва занг задан гуфтан ки 5 кас мондагӣ буд. 5 кас шуна бо рейси рӯзи 27 да навистан ва парвоз кардан бе ягон проблема. баъдан чӣ гуфтанем мақсад дина буд аэропорт да будем, инҷа да
разбор шуда буд, ҷанг шуда буд. Ҳоли видеоша мемонам. Мақсад вақте ки меоем ба ҳар ҳол ҳушёр бошед, нашуд ҳамиш барои ки вақте ки аэропортай чиқаре ки медоне проверкаш созай, разбор ҷанг панг эҳтиёт кунед, чтоб ки штраф назананд, чтоб ки правонарушение назананд ва охири видео да ҳаваи видеора мемонам. Обшим эҳтиёт бошед, маска бикунед, чтоб мумкин аст штраф кунанд, маскаотон кайк омаде маскаотон омонед, чтоб ки штраф накунанд. А так чиқаре ки подписчико гуфта буд, сара пастка, ина муборак шавад боше. Sound like